ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед. Аз ҳамаи шумо миннат дорам. дӯстони азиз, имрӯз мо тайёр мекунем хлеб дар сковородка. ба мо лозим аст дӯстони азиз 200 грамм орд, 2 қошуқча шакар, ба мо 100 грамм оби ҷӯшомада ва 50 грамм шир лозим аст. ҳардуашро якҷоя мекунем, ба болои ордамон мерезем дӯстони азиз. یک қошуқча дрож ҳамроҳ мекунем. баъд хамир карданро сар мекунем. یک қошуқчаи майда намак ҳамроҳ мекунем. анакнун мулоим хамир мекунем дӯстони азиз, то ки дастамон начаспад. беҳад мулоим хамир мекунем. хлеби мо болаззаттар мешавад. камтар ба болояш равған мемолем, баъд дам карда мемонем то ки нағз расад дӯстони азиз. баъд 1 соат шуд, хамири мо расид чуноне ки дид истодед. анакнун мо ба сковородка камтар равған мемолем. баъд хамирро дар дарни сковородка мемонем то ки дар дарни сковородка бо ним соати дигар истад. болояшро дам карда мемонем. анакнун дар дарни сковородка камтари дигар дам гирифт дӯстони азиз. анакнун дар алоби паст пухта мегирем. чуноне ки дид истодед дӯстони азиз, хлеби мо омода шуд. ба шумо иштиёи нағз хоҳонам дӯстони азиз. агар видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, подписатсия карда